воқеан кӯдакон ояндасози миллату давлат ба шумор меравад ва солимии онҳо солимии ҷомеа мебошад. ҳамин аст ки шурӯъ аз моҳи июли соли равон давраи солимгардонӣ оғоз гардид. айни замони ин мавсим дар муассисаи томактабии рақами 110-уми ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе дар сатҳи хуб ҷараён дорад ва дустуриякон аз бозиҳои эстафета машғулияти варзиширо оғоз карданд. онҳо ба гурӯҳҳо ҷудо шуда ба бозиҳои гуногуни варзишӣ пардохтанд. ҳамчунин мураббия бо бозиҳои серҳаракат диққати онҳоро ба худ ҷалб намуд ва дустуриякон мекӯшиданд ҳар як амалро дар сатҳи хуб иҷро намоянд. аз ин рӯ муҳофизат ва мустаҳкам намудани саломатии кӯдакон маҳз аз давраи томактабӣ оғоз мегардад. бояд қайд намуд ки масъулин ва мураббияҳо кӯшиш мекунанд то ҳамарӯза машғулиятҳоро ҷолибу шавқовар гузаронида ин давраро ба хуби паси сар намоянд. яке аз шуғли писандидаи хурдсолон дар ин айём албатта қумбозӣ аст ки барои бозии онҳо дар кӯдакистон шароит муҳайё карда шудааст. дустуриякон низ хушҳол аз онанд ки дар кӯдакистон барои гузаронидани ин давра шароити мусоид фароҳам оварда шудааст. онҳо ҳамарӯза дар ҳавои кушод бо шавқи зиёд ба бозиҳои гуногуни варзишӣ, бозӣ бо тӯб, машғулиятҳои зеҳнӣ ҷалб карда мешаванд. машқи гимнастика дар ҳавои кушод сурат мегирад ки ба ин тамрин кӯдакони аз 1.5 сола то 6 сола ҷалб мегарданд. чун писарон бештар ба футбол майлу рағбат доранд, дар як гӯшаи муассиса майдони футболбозӣ муҳайё карда шудааст ки онҳо бемушкилӣ метавонанд ба варзиши дӯстдоштаашон шуғл варзанд. кӯдакон дар муддати 3 моҳ то 30 август дар ин мавсими солимгардонӣ ширкат варзида ҷисману рӯҳан инкишоф меёбанд. дар бозиҳо хело чусту чолокии худро нишон медиҳанд. аз меваҳои тару тоза истифода мебарем ва бо меваҳои хушк шарбат тайёр карда ҳар рӯз ба онҳо шарбати тару тоза медиҳем. албатта ҳифз намудани табиат, тозаю озода нигоҳ доштани гирду атрофи маҳалли зисти худ, шинонидани гулҳои мавсимӣ ба инсоният вобастагии комил дошта, пост доштани табиату манбаъҳои он қарзи шаҳрвандии мост. маъмурияти кӯдакистон бо мақсади сарсабзу хуррам гардонидани муассиса дар гирду атрофи он корҳои ободонию кабудизоркуниро шиори доимии хеш қарор додаанд. ҳамин аст ки ҳар як порча замини назди муассиса ро самаранок истифода мебаранд. мавриди қайд аст ки давраи солимгардонӣ барои масъулину мураббияҳои муассисаҳои томактабӣ давраи муҳим ва пурмасъулият маҳсуб меёбад ва бояд дар ин давра дустуриякон зиёдтар ба бозиҳои серҳаракат ва обозӣ фаро гирифта шаванд. ёдовар мешавем ки тибқи низомномаи давраи солимгардонии кӯдакон аз санаи 1 июли соли равон ба обозӣ ҷалб карда мешаванд ва дар кӯдакистони мазкур барои обозии кӯдакон шароити мусоид аз ҷумла ҳавзи шиноварӣ муҳайё карда шудааст то ҳамарӯза кӯдакон дар ҳавои гарм ба обозӣ машғул шаванд.